Саволи мара ҷавоб деҳ. Бугу. Мара дӯст медорӣ? Чӣ хеле? Ҳами қаша бугӯ, ки чанд қа дӯстум медорӣ? Охи ҷон, ман барои ту ҷон ма дареғ намедорам. Чӣ хеле гапай, ту маро дӯст медорӣ? Намебинӣ, хел боғи хушрӯ овардам. Та ту ҳами чи сухане ку, ман барои ту no problem, гуфти русо. Ман ҷон ма барои ту фидо мекунам. Э, на, ту бугум, чӣ кор кунам ман? Хай, на, зоопарк мирем, қати шер ҷанг кун. Боғи ҳайвоно бирем, қати шер ҷанг кунем? Е, ягон осонтар буга, ки чӣ хел ман дилат мада намесӯза. Ман чӣ хел мирам, қати шер ҷанг мекунем? Хай, ту бояд доказать кунӣ аввал. Хай, ман ту ягон кори осонтар бугу, ман доказать мекунам. Чӣ хел ман мерам, қати шер ҷанг мекунам? Дилат мада камтар бизӯза, ҷон. Ман Хай, бехел мекунӣ, коди телефон дамада гап зан. Коди телефон ма? О. Е, ҷон, хел рафтем зоопарк, ман ҳамун шера лаха лаха кунам. Як суруд мувофиқи талаб барои 1 сентябр барои тамоми синфҳои як бахшида мешавад. Е, булбулакони боғи дониш, эй булбулакони боғи дониш, эй шодона таронаҳо муборак. Эй, боз омадааст, ки фасли хониш, эй, боз омадааст, ки фасли хониш, е таҳсили нави шумо муборак. Эй, боз омадааст, ки фасли хониш, таҳсили нави шумо муборак. Масша, 1 сентябр рафтем.